ватандӯст он нафаре ҳаст ки ватандӯстиро аз оила оғоз мекунад. вақте мо муҳаббату самимият дар оила дошта бошем, ҳатман меҳани худро дӯст медорем. ва бо иҷоза аз шумо мехоҳам ба тамошобини азиз бирасонам ки бузургворо мегӯяд ки ман агар мо нашавам танҳоям, ту агар мо нашавӣ танҳоӣ. дӯстони азиз, шаҳрвандони гиромӣ, ҷавонони азиз, биед ҳама якҷо даст ба дасти ҳамдигар, пушт ба пушти ҳамдигар, мушт ба мушти ҳамдигар, ба мисли шохаҳои як дарахт, фарзандони як модар ва шаҳрвандони як ватан ки ном Тоҷикистон аст, аз як гиребон сар бароварда баҳри ободӣ, шукуфоӣ, зебоии ин диёри нозанин саҳм мегузорем, чун Тоҷикистон барои мо бузургтарин, ноёбтарин неъмат истиқлолро фароҳам овардааст. дар сафи пешвои муаззами миллат истодагарӣ карда ин ватана ба тамоми дунё муаррифӣ мекунем ки мо тоҷикон ҳамавақт метавонистем ва метавонем. бо чунин таманиётҳои нек инҷо мерасем ба анҷоми барномаи таҳлилию сиёсии татбиқ. дар барномаи имрӯза иштирок доштанд Набиҷони Саидаброр, хабарнигори рӯзномаи вилояти Хатлон. хайр, то дидори навбатӣ, шоду фирӯз бимонед.